بسیار یک بچه شوخ طبیعتی همه وقت میتونست که دلی من رو یابد. همه وقت میخواست با تازگی اسب نگاه کنه. با سوار شدنش اونقدر شوق و رغبتی نداشت که سوار شود. ترس که در دل داشت نمیتونی سوار شدن. میخواست تازه کنه. مهارت خوب داره، استعداد خوب داره که دیدم که یک از چوبسواران بهترین همی تاجیکستان به شمار میرود فیروز سالموف. یکی از حریف او من شاروخ یکتیموف میباشم که طول 2 سال شد ما با فیردوس رقابت میکنیم و او خیلی نسبت به ما چست و چالاک میباشد. سالموف فیردوس نیست مسابقه که شرکت نورزد، نیست مسابقه که در همانجا جا مگیرد. фирдавс саломов 13 июли соли 1997 дар шаҳри душанбе таваллуд шудааст. барандаи шоҳҷоизаи мусобиқаи кушоди пойгаи аспдавонӣ ба муносибати таҷлили рӯзи пойтахт дар масофаҳои 1000-2000 метр. мусобиқаи аспдавонӣ бахшида ба 26-уми солгарди истиқлолияти давлатӣ дар масофаҳои 1600-2000 метр. мусобиқаи байналмилалии пойгаи аспдавонӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт дар масофаҳои 1000-2000 метр. мусобиқаи кушодаи аспдавонӣ бахшида ба 27-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон соли 2018. мусобиқаи кушоди пойгаи аспдавонӣ бахшида ба соли ҷавонон ва бисолагӣ ваҳдати миллӣ соли 2017 дар масофаҳои 1600-2000 метр. барандаи дипломи дараҷаи 2 чемпионати осиёи марказӣ таҳти унвони марвориди шарқ тошканд 2018 дар масофаи 1800 метр. мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе бахшида ба таҷлили 23-мин солгарди конститутсия дар масофаҳои 1600, 2000 ва 2400 метр. با عرض سلام و کلام به همه شما بیننده‌های تلویزیون ورزش و دوستداران همیشگی برنامه‌های ما. باز هم طریق نمایش نوبتی افتخار لابلای هم هستیم که مهمان امروزه ما یکی از ورزشکاران بسیار موفق و جوان کشور فیردوس سالموف است که از خردسالیش عاشق اسب بود و تا هنوز هم همین گونه است. فیردوس خوب، خوش آمدی به برنامه امروزه افتخار و سپاس که دعوت ما رو قبول کردی. تا جای ما میدونیم و همچنین در برنامه افتخار یک سوال معمولی هست که از آن کودکی ها، یعنی از روز نخستینی به همین رشته دست زدنت و همون ذوق و خواهشی که داشتی در دلت قصه میکردی، یعنی که شاید عاشق اسب خودت بودی، کسی مثلا تو رو با اسب آشنا کرد یا که خواست دیگری بود؟ اولا این اسب در نزد خانه‌مون بود. یک مربی داشتم، مربیم ویکتور توماس نام داشت. او در نزد خانه‌مون اسب داشت. بعد آسته آسته با او دل بستم، خواستم مشق کنم، تمرین کنم، اسبدوانی خوب شوم، یعنی چابک سوار شوم. بعدا مشق کردم، ما رو گرفت همچون شاگرد. من مشق کردم، تمرین کردم. از من خیلی گذشت. چقدر گذشت تقریبا؟ تقریبا یکان 4-5 سال گذشت. بعد از 4-5 سال مسابقه ها سر شدن. مسابقه های پایگاه اسب سواری در جمهوری. بله. 2013 سال اولین بار من اسب داوندم که در آنجا 5 تا اسب، 5 سر اسب اشتراک میکرد. با اسب پریبای جای اول رو گرفتم. این در کجا بود؟ در اپادروم خونم. در اپادروم، بله. بله. مسافه‌اش رو شاید بخاطر مسافه‌اش 2000 متر. 2000 متر. بله. اونجا البته که مقام اول رو به دست آوردی در نخستین مسابقه. در نخستین بارم، یکمین بار. از طالب میرزا علیه وقتی رقم 4 باشد دکتر فرید اسبی مدیون است از عثمان خان علیه از مکتب چوان و ورزشی اسبی ولایت سرخ باشد و اینجا اکنون تبدیل
фирдавс аз аҳду овони бачагиҳош ошиқи ҳамин ҷонвари нодир яъне асп буду бас ва ба ҷуз муҳаббату меҳри саршор доштанаш ба он дигар касбу кору пайраҳайро пеша кардан намеёрист. ба гоҳи огаҳӣ модари фирдавс дақиқу амиқ исрор мекарду ҳеҷ ба пуфишории ҷигаргушааш гӯш ниҳоданро қобили қабули ақлу идроку андешааш намешумурд, чаро ки дар мақоми аввал сиҳативу солимии бачааш муҳим буд. аввал баҳонае ки асп дӯст медорам, тамошои асп бозор нағз мебинам, ҳамин баҳонаҳо қати тамошои аспҳо меомад. баъдтар дигар илоҷи ӯро аз аспҳо аз аспхона кандан намешуд. на модарам на падарам мегуфтанд ки ин завқам нест бачам, қабул надоштанд. ҳар рӯз модарам насиҳат мекард, сиёсат мекард ки нарав писарам, ин завқ нест, ин касабаам нест, накун бачам. ман хуб мегуфтаму ба ҷои дарс гурехта ба асабонӣ мерафтам. хаёлшон буд ки ман дарс завудам, не ки дар дарс навудам. аз муаллима аз омӯзгорон ба хонавода яъне ки касе шикоят намеёвард? шикоят мекард, муаллимаи аввалинам буд, шикоят мекард ки писаратон ба дарс намеояд. гапҳои зиёд мезаданд, аммо модарам ҷанг мекарданд, насиҳат мекарданд, гапи худам. намедонам ба чӣ хел меҳр дар дили ӯ то кадом андоза зиёд бошад ки то ҳол на аспхонаю на аспҳоро дигар тарк намекунад. тавониста ки ду маротиба дар ҳамин масофаи 1600 метр миёни аспҳои дусола излоти англисӣ зинаи аввалро ишғол кунад. паймон бо натиҷаи 1 дақиқаю 38 сония мавқеи якумро ишғол кард. бори дигар рӯи наворҳои сус карда шуда мушоҳида мекунем, ёдовар мешавем ки ин натиҷаи нишондодааш нисбат ба натиҷаи муддати 1 дақиқаю 49 сония паймуд ва аз таҳти рақами сеюм валета аз толиб мирзалиев бо натиҷаи 1 дақиқаю 52 сония зинаи сеюмро ишғол кард. баъзеҳо аз дидани асп ё ки аз чанд метр дуртар ҳатто ҳарос доранд ва ҳатто наздик шудану савор шудан ба он гапи дигар аст. ту ҳамин гуна тарсу ваҳму воҳимат аз кӯдакият доштӣ ё ки ҳамин тарсу ваҳм чӣ гуна бартараф шуда буд? аввалам буд, баъд ки дил ки басти нест мешавад. яъне аспам ба инсон дил мебандад, ром мешавад. як себ метиҳӣ, як қанд метиҳӣ, оам меҳраш зиёд мешавад ки аспам ширинӣ мехӯрад. бале, омадӣ як овози худро мебарорад ки соҳибам омад, як чизе не як чизе бояд медодагист. ту чӣ меёрӣ ба аспот? ман себ метиҳам, сабзӣ медиҳам, қанди сафед метиҳам ки ба ман дил бандад. рақобат инҷо шарқ бибинед чӣ гуна суръат афзоӣ мекунад бо суръати баланд. чун шавқу ҳавову ҳавасу ҳавсалаи дуболову гиро то рафт дар қалби кӯчаки фирдавси хурдак ба маротиб монои дарёи бепаҳно туғён мезад. дигар дониставу дидаву дуздида аз чашми модараш саргарму саргардони чобуксаворӣ мешуд ки ту гуфтӣ ҳама тарсу ваҳму ҳароси дилашро нахуст мураббиаш ба дар карда буд. фирдавс саломов яке аз аслдавонони беҳтарини тоҷикистон ба шумор меравад. ӯ тӯли 10 сол шид ки ба асп сару кор дорад ва хеле нозукиҳои аспро хуб омӯхтааст ва хеле ки шумо мебинед дар ҳамаи мусобиқаҳо фирдавс ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад ва сазовори чандин мошинҳо гаштааст. масофаи 2000 метр ва бинед фосилае ки аллакай дар ин асно фирдавсро баландии тақдиру қисмат ба ҳадди муҳаббату меҳру садоқаташ ба риштаи чобуксаворӣ боло буд ва дар насибу рӯзиаш каримҷон саидов вори мураббии кордону роздони ришта будааст ки розу ниёз дову банду роҳу равиши аспсавориро барош ба хубӣ омӯхту ӯ ҳам ба зудтарин фурсат фаро овард. соли 2016 вақте ки болои савори асп шуду ба майдони аспдавонӣ мебаромад тарс дошт. азбаски ӯ вақто чӣ хеле ки ҳозир раиси шаҳр ба мо таъмин кардан стартбоксро он вақто надоштем. шароито қадар соз набуданд. вақте ки биромад вориди старт шуд
вақте ки сар додем бисёр дар тарс буд, дар таваҷҷӯҳ буд ки чӣ хел мешавад, чӣ хел мемонам. вақте ки асп ҳамин аст ки вақте ки аспсавор чобуксавор болои асп аст, вақте ки давид он вақт дигар намефаҳмӣ тарсро. он вақт фақат идора мекунӣ худатро. даври аввалин масофат 2000 буд. бинем нағз баромад карда истодааст, нағз пешсаф аст. ҳеҷ ка боварӣ надошт ки ӯ якум ҷоро ишғол мекунад. буд ки вориди финиш шуду якумин шуда даромад. ҳама дар таваҷҷӯҳ шуд ки ин надавонда ҳоли ба пойгоҳӣ иштирок накарда ин сазовори ҷои аввал шуд. вақте ки ба асп бурданам манро қабул намекардам, ман хурдтар будам. ин як ҳамчун ҳамсояи дар ба деворам буд, Саидов Карим, ки ҳозир мураббии Файзобод ҳастанд. дар Файзобод тамрин медиҳанд? Не, он дар ипподроми пойтахти худамон тамрин медиҳанд ва дошманди Файзобод ҳамчун номи дастаашон аст. Саидов Карим ӯ маро гирифта бурд, гуфт рафтем додарам, ман туро ба ягон мураббие бошад месупорам, машқ кун, тамрин кун. Маро бурд. баъдан бурданаш ман ба Ҳамроқулов Аслам ғалтидам, даро камтар машқ кардам, тамрин кардам. баъд аз вай ки ӯ аспорашро бурд аз ипподроми пойтахт, бо ба худаш омадам. ба Саидов Карим ки омадам, ӯ ба ман гуфт дилшикаста нашав. ин асп як чизе аст ки дар ҳолате ҳаст ки агар асабаш вайрон бошад, мумкин туро занад, мумкин газадам. инро ба дил нагир, барои ки ин як ҳайвоне ҳаст ки дил басти дил мебандад, дил ки набасти ӯ ба ту залалашро мерасонад. яъне рӯяки қалбаки будани дили инсонро мефаҳмад. бале, мефаҳмад. дигар асборо аллакай гузашт ва ба ин тартиб фосилаи худ ва дигар асборо таҳқиқ карда буданд. хеле зиёд нест малак, фосила хеле зиёд аст. дигар тартибон аз шерхандарро тасдиқдар ва бубинед ки оё метавониста бошад натиҷаи нишон. сар аз соли 2013 Фирдавс ҳамвора дигар дар ҳама мусобиқаҳои кушоди ҷумҳуриявӣ пойгаи аспдавонӣ ки аксаран макони баргузории он муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт буд, ширкат варзида ва мудом пешсафу пешгоми маъракаи муҳташами мазкур мешуд. ҳамаи мусобиқаҳош беҳтаринай намехоҳад, дидам ки ҳамаи мусобиқаҳош беҳтаринай. Фирдавс Саломов ки намехоҳад ки ҷойҳои мисол дуюм, сеюм хеле ишғол намояд, фақат мехоҳад ки ҷои якум дар сазовор шавад. Фирдавс аслан аспои мисол ҳам ба тоҷикӣ, ҳам англисӣ, ҳам воша ҷойҳои хубро ишғол намояд, ҳамон аспор намедавонад. Мисол шавқ рағбат зиёд дорад ба ҳамин асп. соли 2015 барои қаҳрамони қиссаи мо нӯҳбарору нохушу нохубе буд ба ҷиҳати сарозер шудан аз болои асп ба поину осеби вазнин гирифтанаш ки муддати тӯлонӣ ҳам баъди ҷарроҳии сутунмуҳра дар бемористон бистарӣ буд. асли воқеии воқеаро Фирдавс иқрор омад. карда мешаванд ва Фирдавс Саломов ҳам чун чобуксавори моҳир ин бор ҳам тавонисти шерхандаркро хуб идора кунад то ӯ мавқеи аввалро ишғол кунад. кай модарат аллакай қабул кард ки ту масалан шефтаву шаҳидои ҳамин асп саворӣ ҳастӣ, ба асп қадар муҳаббат дорӣ, ошиқи асп ҳастӣ? кай қабул кардан? аз 2016 қабул кардам. 2016 2015 ки ман аз асп афтидам, миёнам ҷароҳати вазмин гирифт, 3 моҳ дар больница будам. баъд аз ӯ бо якбора дили модарам монд ки ман ба ту гуфта будам, тамом ба насиҳати ман ту гӯш накардӣ гуфта. баъд аз вай 2016 сол шуд, аз модарам паноҳӣ рафтам. мураббиҳое ки дар ипподром буданд, дар ипподроми худамон, онҳо ба ман асп намедоданд. мегуфтанд не, мо ба ту асп наметиҳем. модарат ки намемонад ёзад ки нест? ту ки маиб ҳастӣ, миёнат маиб ки аст, биё нақсараш 1-2 соли дигар тоқат кун то ба худ биёӣ, баъд биё.
модарро ки фарзандаш ҳаст ҳамеша лахтаки ҷигар бону арафамо ҳам баъди ин ҳодиса ҳеҷ орому осуда набуд дигар ва он рӯзу он рӯзгорро ки шабҳои торро дар бемористон ба парастории бачааш сафед мекарду моҳҳову ҳафтаҳоро сипарӣ менамуду дарду алами дилаш дуньёро печида буд аслу фаромӯш намекунад. ин як лаҳзаҳое буд ки тамоман фаромӯш нашаванда, як лаҳзае ки худо дигар ҳеҷ бор сари ягон модар ба сараш набиёяд. ин лаҳзаҳое буд ки Фирдавс бисёр азобҳои зиёд кашид. модараш бисёр ҷангҳо карданд, ҷанҷол. бале гуфтанд ки ман чандин бор гуфтам ки нарав, аммо вориди аспхона нашав, асп ба асп нарав. ман рафта оқибат ман ба чӣ ҳолат овард инро асп. дар ҳама лаҳзаҳош тамоми мо аҳли оила дар гирдаш будем. ҳамон вақт ман ҳамин хел наздам ҳамин хел вазифа гузоштам ки дигар ягон бор намегузорам ки Фирдавс ба ҳамин ипподром қадам гузорад. модараш бовар надошт. модараш фақат як гап дошт ки бас кунад, наравад. яъне сари ҳамон мавзӯе ки аз асп афтидию ҷароҳат бардоштӣ, чаро аз асп афтидӣ? ҳамин ҳодиса чӣ гуна рух дод? шояд асби бегона буд, шояд туро нашинохт. не асп буд. мураббиам гуфт баса кун, мерем, имрӯзаш машқ тамом. ман гуфтам не, ҳамин аспам мондааст, ҳаминро бояд ман савор шавам. ин дар насибам будааст. ман ва аспро савор шудам. ин кор дар Султонобод рух дод. як замине буд ки алаф ҳаст, алафи рушқа мегӯям, 1 метр бори хестак буд, алаф баланд буд. дар ҳамон замин ман аспро давондам. ҳавасам омад, завқам шуд ки ман давонам. ислам филмҳое ки тамошо мекардӣ, шояд худота қаҳрамон ҳисоб мекардӣ. бале, ман давондам. дар он лаҳзае ки ман давондам, асп ҳамин афтид. шояд пешпо хурд ба ҳамон алафҳои баланд. пешпо не, вале унҷа замин ки лой бурд, дасташ даромад ки афтид. асп болоям ба зад, дар болоам зад. асп хеста рафт. ман мондам. ман хеста, ҳаво ки гарм буд, нисфирӯзӣ буд, бале миёнамро бастаму хестам. аз як чанд дуритар мардум алаф медаравиданд. онҳо омада аспро қапида оварданд ба ҳам миёне ки ман ҷароҳат гирифтам. аспро додам ба ман. ту чӣ хел ҳастӣ? пурсиданд. соз худатро гармугарм намефаҳмӣ. бале маро савор кардам дар ҳамон асп. ман чӣ хеле ки дастамро ба пушт мондаму лаҷоми аспамро сар додам ки ба хонааш биёрад маро. мураббиам дар аспхона аст. ба аспхона омадаму ҳамин аспро қапиданд. манам хеле асп фуро овардану тамом. дигар пойҳам кор намекард. қувваам надоштам ки хезам. беморхона бурдан ҷароҳӣ кардам. хуб, ин ҳамон ҳодисае буд ки имрӯз ҳам ҳамон дарди миёну ҳамон ҷароҳати бардошта, ҳамон захме ки ту гирифта будӣ, имрӯз яъне ки ҳоло ҳам кора мекунад, ҳоло ҳам ҳис мекунӣ ҳамон? не, агар бо асп сарукор нагирам, ҳис мекунам. то вақте бо асп ҳастам, ин як ҳам фоидааш ҳам ҳаст. залалашро то ҳозир надидам. вақте бистарии бемористон шуд, фақат ҷисман онҷо буд, аммо ҳушу хаёлу фикрашро хумори дуболои асптозиву машғулияти писандидааш мудом ба фазоҳои кушоди деҳу дару диёри кӯҳсор мебурд, ки мехост болу пар кушода ба сони уқоби баландпарвоз ба назди рахши бод пояш биравад. лекин баъд аз ҳамон ҷароҳатҳои вазнине ки ӯ кашид, дар худи ҳамон утоқи хоб мекардагиш мегуфт ки ҳозир агар ягон асп биёран, дар сеюм ошёна мехобид, мегуфт агар ҳозир ягон асп биёран дар поён монанд, ман аз ҳамин тиреза парида болои ҳамон асп мешинам.
همین مهر تمامی همون دخترایی که او رو معالجه میکردن در حیرت میموندن که این چه خیلی این بچه هست که بعد این قدر عذابو بو روزی است که اسب سواری کند، روزی است که اسب بازی کند. یعنی که فیردوس بعد تجربه گرفتن و افتیده خستن و بعد مادرت قبول کردن هنری تو و مسابقه های به بالاتر سطح جمهوریوی که به مناسبت این یا اون روز تاریخی کشور جریان میگرفتند، صورت میگرفتند، شرکت فعالانه داشتی. من جمله روز پایتخت که در مسافه 1000-2000 متر بخشیده بر روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، کدامش خوب و خاطرماندتر بود برای تو؟ این مسابقه بهترینم مای مارت 2018 است. همین سال است که من دومین سال است رخش رو چمپیون میکنم. در آنجا 2 اتومبیل من به دست آوردم، هم با اسبم با نام رخش، با اسبم شیرخان درک. هر دست در یک مسافت دویدن؟ نه، اینش در 1600 متر دویدن، رخشم در 2000 متر. مربیانش هم خوب آموختند با فردوس سلاموف. ممکن همین حساب باشد که فردوس سلاموف بهترین چابکسار در جمهوری تاجیکستان عین حال می باشد. توانست اسب درخشندگی نشان بدهد و در پایگاه اسب دوانی که بخشیده بر 27 سالگی اسکولت دولتی جمهوری تاجیکستان چندی قبل در نوروزگاه پایتخت بخشیده به تجلیل 27مین سالجشن استقلالیت دولتی مسابقه کشاد پایگاه اسب دوانی صورت گرفت که آنجا هم شاه جایزه را قهرمان برنامه ما مال حلال خود نمود. هموطنان مبارک باشد. مؤسسه دولتی تلویزیون ورزش چندی پیش بخشیده به 27مین سالجشن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان باز هم در ایپادروم پایتخت یک مسابقه کشاد جمهوریوی هم برگزار شد، پایگاه اسب سواری. یعنی من که مربی بودم در آن وقت در این مسابقه که گذشت، یک چابک سوار آوردند، دعوت کردن. یعنی از کجا؟ از شهر مسکو. بعد از من مسابقه که با او برآمدم، ذاتی 3 ساله انگلیسی بود. در آنجا 3 تا شاگردی من بود با همراهم. من خودم 4 آدم بودم. او با من رقابت کرد، اما نزدیک نشد. من که یکم آمدم، او دوم آمد. شاگردای من را گذاشت. این کمتر با قلبم سخت رسید. برای چی؟ برای که من مهنت میکنم، با اونها مشق تمرین میکنم. اونها نباید دل شکسته شوند و نباید خود را تیز بایدند، باید سخت قپند. از طلب کنند که اسب دود. اونها نمیدوند، اسب میدود. در اینجا اسب رول بازی میکند و یا فقط طلب کردن از اسب است که باید اسب دود، نه اینکه در بالایش همچون شیشتن و خندیده رفتن. یعنی زبان اسب رو باید دونن، آموزن در همین. زبان هم دونستان هم شرط است، ولی با دل وقتی که احساس است اون دیگر است. در من هست 2 شاگرد چابک سوار دارم، 3مش نو قبول کردم. اونها هم بهترین هستند. کار کردن ضرور است. با اون مشق کنیم با بهترین میشوند. هست یعنی نزدیک شده ایستاده است، اما همون ترتیب به نظر میرسد اینجا از تحت رقم 4 سرعتش خیلی بلند شد. یعنی 3 تا اسب دوانده بود. در اسب‌های 2 ساله تاجیکی جای اول را گرفته بود، اسب‌های 3 ساله انگلیسی جای اول را و اسب‌های 4 ساله انگلیسی شاه جایزه را به دست آورده بود. در بین 5-6 رقیبی که داشت، فردوس سلاموف جای اول را گرفت. ای دولت روسیه، فدراسیای روسیه چابک سوار آمده بودند، لیکن فردوس سلاموف جای اول را گرفت.
медалҳои ифтихорӣ, чуқорнома ва тӯҳфаҳои хотиранӣ қадрдонӣ карда мешавад. Салом Фидас мураббии ман аст. яъне аставониро Салом Фидас ба ман ёд додааст. Ба ҳамин пойгаи сентябри 15 сентябр баромад кардам ва ҷои якумро ишғол намудам. Масофаи 1600 метр аз болақаби Бондор. бону арафамоҳ то ҳолу ҳавои нигаронӣ аз сиҳатии ҷигарбандашро бар сар дорад ва аслу андешаи аспсавории Фирдавсашро қабул карданӣ нест ки нест. Аммо чӣ илоҷ ки бачааш мудом дунболи орзуҳои худаш медавад, ҳатто ба масал баъди раҳоӣ аз дасти аҷал. бовар кунед, ман то ҳол розӣ нестам. ман аз вай бағали пурӣ ва аз мошинҳое ки ӯ мебарад ман барои хурсанд ҳастам. лекин барои он ки ҳар як дақиқа фарзанди ман ҷонаш дар хатар аст, ман ростӣ барои интихоби ӯ розиам ки харако чӣ кор кунем, интихоби худи ӯ аст. гуфтем ки модара дар аввал намехост, розӣ набуд ки ту ба чобуксаворӣ аспдавонӣ машғул бошӣ, умуман ба асп дӯстӣ дошта бошӣ. Аммо вақте дар мусобиқаҳо ширкат кардию чанд борҳо соҳиби автомобил ҳам шудию бо мошини масалан бо дасти пур ба хона баргашти, яъне ҳадияи бузург баргаштӣ, баъд чӣ гуна қабул кардан? Яъне гуфтан ки мо аз ту ифтихор дорем. Гапашон ҳамин аст ки барои ман дар кор нест. Ту сиҳату саломат дар бари ман бошӣ кифоя аст. яъне ҳеҷ ҳадияи ба ҷуз саломатии ту дигар болотар нест. шумораи ки автомобилҳое ки ба даст овардаӣ медонӣ ки чанд адар гирифта? Бале, 10 томон. 10 автомобил ба даст овардаӣ. хуб, дар кадом мусобиқаҳо аслан туро автомобил туҳфа карданд? аз 2017 аз моҳи марти 2017 то ин ҷониб то 2018 ман автомобил бурд кардам. як бор ман мағлубият дорам. ман мехоҳам ки ҳамин мусобиқаи охирон ба як Салому Фидас кати ҷои дуюму якумро ишғол намонем. шояд онҳоро фурӯхтӣ ё ки яъне ки чӣ кор кардан? Не, онҳоро ман орзу дорам ки фурӯшам, баъдан галиб ваген харам. орзуи ман ҳамин аст. яъне мошини асlan қиматбаҳо харид. Бале, мерасад пули ҳамин 10 автомошин? ҳоло не, ҳозир баъдан як мусобиқаи дигар баргузор мегардад. нақшаи ман ҳамун аст ки ҳамонашро гирифта, фурӯхта, маблағҳоро ҷамъ карда, баъдан галимваген харам. чӣ қадар маблағ шавад бояд ки галимваген бояд бихарӣ? маблағ зиёдтар аст. $100,000, $50,000? $80,000 кифоя аст. ҳоло 10 автомобил дар хонаи ту қатор аст ҳамаш? бале, дар гаражи ҳамчун гаражи акам ҳастанд, сетоаш дар ҳавлии худам аст. касе ба онҳо дастразӣ намекунад? касе намегӯяд ки яктоашро ба ман ҳадия мекунӣ ё кадом як мураббият намехоҳад ки автомобил ба ӯ ҳадия кунӣ? яъне ки ҳамаш моли худат аст? ҳамаш моли худам аст. ман меҳнати ҳавол кардам, роҳаташонро бояд бинам. яъне ҳамаро фурӯхта бояд ягон мошини дилхоста харид? ҳамаонро бояд ман ҳатман бояд ман фурӯшам, бояд дар дилам ҳавасе ки ҳаст ман боядро исбот кунам. шоҳҷоиза насиби шаҳр аз намусерам шуд ва эдуард чаи натиҷаи шуд дақиқаи 4 сония соли 2018 шаҳри Тошканти Ӯзбекистон макони баргузории чемпионати Осиёи марказӣ интихоб гардида буду. маъракаи муҳташами мазкур зери унвони Марвориди Шарқ сурат гирифт. дар ин арсаи номҷӯӣ низ Фирдавс Саломов дипломи дараҷаи дуввуми мусобиқотро ба номаш ихтисос дод. шояд туро мешинохтанд ки онҷо даъватат карданд ва умуман рафтани ту сафари ту ба мусобиқаи бузург муҳташам ва ҳунарнамоя дар он ҷо ва мақоми дуюмро ҳам гирифтанад? дар ин мусобиқае ки дар моҳи март шуда буд, аз он ҷо як рақибам омада буд аз шаҳри Ӯзбекистон, аз Тошканд. ҷои сеюмро гирифт дар байни мо дар зоти 3 солаи англисӣ. баъдан ӯ хоҳиш кард аз мо ки
шумо ба шаҳри мо биёедтон ёки ба ипподроми мо ҳатман аст омадани шумо, мо мехоҳем бо шумо рақобат кунем. мо қабул кардем. баъдан рафтаму 3 асп бурдем. 3 аспе ки бо номи худам буд, ман худам бояд медамодам. номашон Паймон, Шарқ, Фавора. ман дар он ҷо бо Паймон якум ҷо гирифтам. бо Фавора ин камтар дар он ҷо корашон камтар қафо аст ки старт машина надоранд. мо старт машина дорем, авайо надоранд. он ҷо камтар худи худашон то ҷои шароито камтар буд ёки чӣ? шароиташон ҳам кам буд, ба кругашон дилтанги бад буд. бо Фавора 3 омадам, бо Шарқ ҳам 2 омадам. дар он ҷо 3 та ҷо гирифтам, бо ифтихор омадам. ва ҳамин ҷоме ки аз ҳама бузург дар он ҷо меистад, ҳаминам аз Точканди Узбекистон? бале, инро аз Точканд овардам. ман чӣ коре ки бошад як тараф мемонам, албатта тарафи ҳамин ипподром меоям ки мусобиқаҳое ки ӯ мекунад тамошо кунам, аз бурдбориҳош хурсанд мешавам. то он даме ки ӯ ба мара мерасад, ман аз худои таоло фақат дар дуогӯй ҳастам ки соқу саломат бачаи ман ба мара расад. Фирдавс, аз ҳамон дастовардҳое ки ту то имрӯз ба даст овардаӣ ва соҳиби бештар аз 10 автомобил шудаӣ ва ҳамаеро барои ту таҳният мегӯем ва мо ифтихор мекунем ки дар кишвари мо ҳамин гуна аспсаворон ёки чобуксавороне ҳастанд ки миллати моро, кишвари моро муаррифгар ҳастанд. ва нақшаву ниятҳои оянда чӣ гуна аст? нақшаву ояндаи ман имсолаш аллакай ба итмом расид. соли оянда нақшаам бисёртар аст. бояд ман исбот намоям ки аспе ки ман тамрин мекунам, аспе ки ман бо ӯ машқ мекунам, ӯ бояд ғолиб гардад, ғолиби мусобиқаи 2019 гардад. ман орзу дорам ки бо рахши худам ин 3-мин маротиба мешавад ки агар ки ба даст орад 2019 ба даст меорам. ман ҳаминро орзу дорам. бошад. хуб, мо ҳам бар он умед мебандем ки бигзор ҳама орзуҳои ту дар зиндагӣ дар пешаи паймуддаат амалӣ шаванд ва ба хоси дилат бирасӣ. хушомадӣ ба барномаи имрӯзаи ифтихор ва сипос барои қабули даъват. ва бинандаҳои азизу арҷуманд, дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми намоиши навбати ифтихор. ҳаминро мегӯем ки то барномаҳои оянда шод бошед, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. хайр.